шерой на ek гап то надорум. Ҳазор раҳмат. Ҳаматонда модараш дуо кард. Муҳаммадшафӣ пайдо шуд. Алҳамдулиллоҳ, соқу саломат будай. Дар город Волгоград як балниса будай, ҳамун балнисаи Туремчико. Ҳамин зиндониёро ҳамун ҷода табобат мекардем. Ҳамин бачаак дар ҳамун балниса будай, дар ҳамун ҷо маззаш гирифта будай, дар ҳамун ҷо будай. Вақте видеои мо просмотри калон мегира, бо ҳамин видеои моро урусорам тамошо мекардем. ҳамун ҷо як духтур мебина ҳамин видеои моро дар ютуб, мебиё пеши ҳамин Муҳаммадшафӣ, мега ҳамин ту нести тра дар интернет мондиам. Мега ман ба номрои дар ҳамун рӯи экран будаги да занг мезана, қатъи очаш ино ҳамаш гап мезана. Қай мега ман соқ саломатум, тенҷум, дар ин балнисаам ҳамин хелам хел. Очаш бовар ки ганда дуо кард. Бо худо анқад хирсандӣ доранд, хонашон дар ранги туяе, анқад миннатдорӣ. ҳаматон миннатдор. бародараш занг зад, хела миннатдорӣ кард. ана бо очаш дуо кардай барои ҳамамон, барои мардуми ғариб. ин як хирсандӣ буд. дуюм хирсандӣ, бачааке ки дина гум шудагӣ буд, гуфтем ки камтар маззаш нестай. ай шаҳри ваҳдат будай, ай деҳаи суфиён, номаш меҳроб. бачаҳои тоҷики худмон дар рамнский район гуфтум ёфтагӣ аншаку. ин бачаака соҳибош пайдо шуд, алҳамдулиллоҳ амакиш пайдо шуд. ин 87 километр дур хестай намедонам ба чӣ омадай, намедонам раҳу рӯро намедонам, гав зада соз наметавонам, хай маззаш не бечора. хестай 87 километр дур омадай, ҳарче бо ҳамин бачаҳои тоҷики худмон диди анша, гуфтан ту кӣ, киҷо рафтеси, чӣ кор мекунӣ дар инҷа? гуфта хай ман ҳамин одам мебинам ки маззаш нест, баъд ҳамун вагон қатъи худшон ҷош мекунанд. 3 рӯз дар ҳамун ҷои коршон, дар ҳамун вагон қатъишон хол меравад. баъд ман да хай биромадам видео кардам дар интернет, парфтум ки мардум ама дар комментария нависондана сар кард. гуфтан ина бобои лангариам як бор видео кардагӣ буд бо ин. ба фаҳмидем ки ин ҳар сезон як бор гум мешудай, зимистона тобистона ҳамин хел. бечора маззаш набудай камтарак. бо алҳамдулиллоҳ бачи ба тақдир бо тоҷикои худмон сразу ёфтианша. баъзе одам гум мешад, пофтана ҳушмон мера намеёмша. бурдан да амакиш спориданша, амакишам хай хеле раҳмат гуфт, хай гуфт ҳамин хел ҳодиса дай, ҳамин хел ҳолат дай, ин хай бечора маззаш набудай. ба вазъият шунам, вазъияти қавай неохӣ. хулоса хай соқ саломат пайдо шуд. ҳазор раҳмат мегӯм ба ҳама он нафарое ки видеоҳои моро падилитса мекунанд, лайк мемонанд, дастгирӣ мекунанд, комментария мекунанд. ана ба тамоми ёру дӯстон роҳӣ мекунанд видеоро. иними шумо сабаб мешен ки ҳамин одамо соқ саломат пайдо мешанд, бе ягон мушкилӣ, бе ягон гапу хабар. хоб дастгириҳои шумо айда мақсад ҳамин дастгириҳои шумо сабаб мешанд. баъд кадометонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, ина авиакасса Исмоил Тоҷик диден, авиакасса Исмоил Тоҷика рақамҳои дар ин инҷа мемонам, рақамҳои ватсапи хидмай дар дасти хидмай. иними телефони ҳози гавзесем, ҳамин ватсап май, ҳамин қатъи видео мекунам, бо ҳамин қатъи монтаж мекунам, дар интернет мепартомша. баъд як чизи дига, баъд я қариб як намедонам як одамай ва ё 10 одамай ҳамин чанд видеои ман дар комментария думбадум нависонда, худозада мемари хези рави дар як ҷои соз видео кунӣ, як качествои видеота соз кунӣ, ай ба намедонӣ либосоти хел фалону фалон, гуфта видеот сифаташ чист. охай тамошо накун, сифаташ чо мекунӣ? ту качеств видеора, ту результати видеора нигоҳ кун бародар. ту дар як ҷо видео мекунӣ. охай ман дар ҳамин дори корхонаам видео мекунам, бо чӣ барои шумо видео кардан лави баҳри сафеду сиёҳро видео кунам? ҳамин видеои ба ҳамин телефон ҳамиқа мешохӣ, мо камера памераи оригиналу чизои оригинал надорем. ҳазор раҳмат бародаро. ба илтимос ҳама одамое ки ҳақорат мекунен, дашно менависонен, накунен тамошо. ҳамин видеои ман маъқул нест, айтона накунен тамошо. ман телефони ягонти шуморо аз дастон нагирифтем, дар худам подписатсия накардем, худтон ба ихтиёри худтон подписатсия кардагем. баъзе ҳолатҳо мешава ҳамин комментариҳои шуморо мехонам, ганда сарам вайрон мешава. асоб бина ҳамин одамои гумшудагира маҳтале як кас гум шуда видео мекунем, баъд дар комментария мегиранд эксперто, хулосаи худшонро мебуроранд. ин думи кадом бевара гирифтагиа, ин фалони хелӣ кардагиа, баъде мегиранд очаву отаву авлоду аҷдоди вая мегиранд, дар исм мезананд, мегиранд дар уҷа мезананд.
бача одам я ақл дора, я тарбия дора, я тамиз дора. охи нигоҳ кунен дар киҷо чӣ менависонен. охи ин комментариётон ҳам дар ин дунё ҷавобгарӣ дора, ҳам дар он дунё. барои ин қадар комментариҳои безебу ин қадар тӯҳматҳоу ғайбатҳои карагитон чӣ ҷавоб метиҳен шумо? алло тарсен бисёри бад гав назанам ки оли бо ҳақ сар мекунам. бисёр гав зани ҳақора. ман ҳами хурсанд шавам, бисёр гав мезанам. ҳами мегум ҳами видеома 2 минут 1 минут кунам, гав мезанам ба охир да мебинам видео 6 минут шуда 7 минут шуда. ба вақти монтажкунӣ да иҷаша мебурам, унҷаша мебурам, видеоро ба майда мекунам, айбрида наш мера. ҳами видеоро набрида партома чӣ гуфтед? алло нигаҳбонтон ҳазору ҳама